салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки тансияту хонаобод ҳастед, зеро ки айни замон саломатӣ дар ҷойи аввал меиста. аз шумо хоҳиш худро эҳтиёт кунед. ана дӯстони азиз, ман иҷада нами ваюра тар кардам барои авқот кардан. дар банко тар кардам лубиёраву ваюра. нахӯта ҳозима кардамаш ки бози бисёр бояд шава бисёр шава, гирифта дар холодильник мемонам. баъд кае ки тайёр шава, кае ки мисол саросима ягон намуд авқот кардани боше, вақте меандозӣ ира якҷоя мекунӣ. иҷа дӯстони азиз, мо ҳозир як намуд вай мекунам, пирог мекунам. дар иҷа дута тухм мерава, якта шедрае летаи майда мерава, ми орд мерава, баъд бо чӣ мерава, тамом. анами ҳамаи мера як стакан, баъд сахарнаи пудра мерава. и творожни пирогай. марҳамат, касое ки мехоҳед марҳамат тамошо кунед, бинед осонакай. ами ҳамаша якҷоя мекунӣ, ордша, анами орд меандозиву ҳами хамира якҷоя мекунӣ. хамир бояд ордак биёя, хамири хержидки неву хамири ордак биёя. ҳозир ман шумода нишон медиҳам, тамошо кунед, бинед. баъд метавонед ки анаҷа сахарни пудра ма якҷоя кардастам. баъд касое ки мефора метавонад ки ҳамира тайёр куна. ина бинед осонакай. ҳозир ман шумода мегӯям бо чӣ мерава барои ва чӣ хел бояд ира тайёр кунӣ. якта баъд вай разрихритил ҳами орда меандозӣ. айбулои ҳами орд ҳами разрихритила меандозӣ. тамом дигаида ягон чизи дигар намеандозӣ. ҷои ҳами сахарни пудрада шакар наандозед ки безеб меоя. и хамири хеле ридки нест ки ов шава. ана бинед, анамихе тарз, анами тарз мешӯри ҳамун чизе ки ҳозир ман нишон дода будам. ана вай анамихе хамир мешӯри, и ҳами хамири ордак мешава, якҷояш мекунӣ. ана бинед анамихе мешава. ҳозир ира мо вайша тайёр мекунем, начинкаша тайёр мекунем. баъд ира нимша аввал дар лист меандозем. ана бинед барои начинкаш чӣ даркорай. якта намихе творог даркорай дӯстони азиз. и шумо чӣ қадаре ки мехоҳед кардан гиред, мисол дута тухм даркорай. агар хоҳед начинкаш бисёр биёя, ҳами творогша бисёр меандозед. дута тухм, якта творог, як стакани дигар сахарни пудра даи. тамом. бинед ҳами начинкаш да сета чиз мерава. ҳамаира ҳозир мо мегирем, якҷоя мекунем. ина марҳамат тамошо кунед. ҳамаира мо якҷоя мекунем. баъд вақте ки вай хамира дар лист мондем, и начинкара болои вайда мешакем. ана бинед анами хамира нимша дар анами лист ҳамвор карда, якхела карда мегирем. марҳамат, бинед бояд анами хамир чӣ хел ордаки резунак бояд биёя. шумо ҳам хеле кунед дӯстони азиз. ана начинкаша бинед то анами ваёш якҷоя шидана, ҳамаи маҳлулош якҷоя шидана мекобед. баъд анамихе дар тамоми лист дар болои намон вай хамирак мерезед. ина бинед анамихе резед. шумо метавонед дар ҷои анамин мисол мураббо кунед, метавонед ки анами вайша зиёдтар кунед, творогша, ами маҳлулша. ана баъд боқимонда ҳами хамири мора, боқимонда ҳами ордакҳои мора ай болои ҳами мо меандозем. ана бинед ором метем. ана иҷа аллакай и пироги мо пухт, ҳозир бурида ман шумода нишон метам. беҳад бамаза меоя. медонам ки бисёриҳо аз ин мекунанд, вале мо анамихе мекунем. ҳар кас рецепти хича дорад. мо дар хона анамихе мепазем. ана бинед агар шумо хоҳед ки вайш бисёр биёяд начинкаш, творогша зиёдтарак андозед. дӯстони азиз, боварӣ дорам ба шумо писанд меоя, беҳад бамаза меоя ҳами чиз. анаҷа дӯстони азиз, анами ваюра дам кардам, ёрама вай карда будам, дар банка тар карда будам овда.
дам кардан. ҳозир бинед ҳамашона ҳами чени як авқот камакакӣ гирифта дар ними пакетҳо маҷо кардам. ҳозир гирифта ёра ман морозилникда мемонам. Чӣ хеле ки нав гуфтам. Холодильник не морозилникда мемонам. дӯстони азиз, ба чӣ хеле ки нав гуфтам. пеш аз анамин авқот кардан ягон вақт мисол тез авқот бояд кунӣ. вақти тар кардан надори ҳами чизора донаҳора метавонед ки гирифта тайюрак дар авқот андозед. ана касое ки мехоҳед марҳамат бинед. ана дӯстони азиз, мо бояд қолин мешуштем, вале ҳами вая дидем обу ҳавора ки аз пеш чанд рӯз боронгария. барои ҳаваи саҳар ман аввал палисос кардам, баъд вай кардам. қолинора ванишка кардам, тоза кардам ба вай. ана мехед тоза шид. ҳозир худо хоҳа як ҳафта пас тӯли як ҳафта мо ҳами интернета дидем хай на ҳама вақт ҳами обу ҳаво дуруст нишон метиҳад, вале тӯли ҳафта мо дидем ки боронияй, рӯзои боронияй. барои ҳавай ҳам нашуштем қолинораву ҳамхе ма вай кардам, ванишка кардам, тоза кардам ба ванишка. ҳозир и хона дар гудакояй яъне иҷа боша зала иҷарам қолинам кардам. бинед чӣ қадar тозаи хушрӯшед. хулоса намехе ҳозир курпачаро берун вай на балконча дар бировардагим офтоб гира гуфта ҳозир ма оҷо мегзарам курпачаро ҳамаша медрорум. ин рӯза шуда ҳами кори хона ба анҷом мераса. баъд аз пушти дигар корубор мешавем. дӯстони азиз, наҷада мо чӣ дорем? як рӯзада нон бисёри бад карда будем. нон истода буд, бо меҳмон омада буд, нон оварда буд. ноно мондан. баъд анами мондагиёро гирифта ҳамаша сухарӣ кардем. ҳамхе калон ира барои вай сухарӣ кардем. барои авқот, барои шӯрбо, барои авқот вақте ки шумо мисол дар табақ мехоҳед авқот хӯрдан, анами нонои сухарӣ кардагиро вақте меандозӣ беҳад бамаза меояд. ё ин ки касое ки мехоҳад дар коса меандоза бамаза меояд. набинед дӯстони азиз, ҳавора бинед чӣ қадар хушрӯай. ҳама ҷо софу беғубор. мо дар хона ҳастем, ба берун набаромадем. чӣ хеле ки шумо медонед ҳозир чӣ қадар вазъият безепиштагӣ ҳастай. аз ҳамин сабаб мо дар карантин нишастагӣ ҳастем ва аз шумо низ хоҳиш дорем ки дар карантин нишинед, дар хона нишинед. наздикони худро эҳтиёт кунед. дӯстони азиз, марҳамат. аз инҷа тамошо кардастем аҷа гудакора камакак ҳавои тоза балкон бировардам. балконча айна балкончаи мо ранги анамин домои ки анам пешда бинед майдача ҳаст. ача духтари ма ай хоб хестай ҳозир чӣ хӯрдестай? авқот хӯрдестай? ай хоб хеста буд. аввал иқа вай надошт, настроение надошт гуфтиҳу гапо. баъд ки хӯроки дӯст дошташа додем, ҳамхе ба вай як хӯрдестай ба шодӣ хӯрдестай. ман дар каналам гудакора нишон додаи набудам, вале бо хоҳиш кардан барои ҳавай ҳам камакак дар байни вай нишон додам. анҷа дӯстони азиз, ман мехоҳам шумо дар намин намуд ашёро нишон диҳем. беҳад нағзай намедонам ман ира видео карда будам накарда будам ва фикрам нишон надодам. анамин 5 сомонай бинед барои телефон мондан. беҳад вақте телефона зарядда мемонӣ, мисол агар дар ягон вай дига набоша, ягон стола ягон чи набоша пешда ва пеши разветка, шумо метавонед ки анамира дар худи анам хеле ашё ҳами телефона монед. и телефонои калонда намештай. мара хуҷаина барои телефонои калон овард ки ва ёда намештай. баъд анам инҷа телефони хушноманам дар зарядай. анам хеле телефончаҳои пешинада телефонои одида мешава ба ҳазур.
аз ин бо калонтараш будай ба фикрам 10 сомона анава ёда телефонои калонда меиста ба ҳазур. На марҳамат тамошо кунед каседа мақбулай пурсуҷӯ карда харидорӣ кунед. хулоса дӯстони